салом дӯстони азиз, ин бародарам Ҳасан аз ноҳияи Қабодиён хона рафтестай. Мехоҳад ки дар рӯзи ид бо ҳамроҳи падару модар бошад. Агар шумо ҳам хоҳед ки идро бо ҳамроҳи падару модаратон гузаронед, марҳамат ба ин мошин номерҳош занг занед. ҳамроҳи ин бародармон дар муддати иншоаллоҳ 2-3 рӯз ба Тоҷикистон мерасед. Мошинша бисёр таъриф мекунад. Беҳад мошини хуб аст, мошини нав гирифтааст, бародармон табрик мекунем ва срочно рафтаниай. Касе ки мехоҳад срочно Тоҷикистон бо нархи арзон занг зане, нархшаи худаш фаҳмед. Номероша гузоштам, мана бародарам бинед. Ин бародар одами боваринок аст, додари хидмай ай Қабодиён Ҳасанбой, бачаи акай Ҳабиб. Марҳамат дӯстони азиз, кӯшиш кунем ки бо ҳами бародар равем, идро дайрон кунем, ҳамроҳи падару модар ид кунем. Дӯстони азиз, ҳамаи шуморо ба ин рӯзи иди қурбон табрик мекунам. тамоми хушиҳои зиндагиро ба шумо орзу дорам ва касе ки мехоҳад видеои худро дар сайти интернети мо гузорад, марҳамат ба номерҳое ки дар поини видео ма мегузорам, шумо занг занед, смс, ммс, вайбер, ватсап, имо, ҳамаи намуди сайдҳоро мо дорем ва мо бо шумо дар хизмати шумо ҳастем. дар куҷое ки ид кардем, идро чӣ гуна гузаронем, навор кунед, ба мо фиристонед. Мо албатта дар сайти интернетӣ мегузорем, то ки дигарон бинанд ки дар Тоҷикистон чӣ гуна Chevrolet Lacetti 2010 солиш. Комфортник. Обязательно занг занед, шуморо интизор аст. Бародари ман Ҳасанбой аз ноҳияи Қабодиён беҳтарин мошин гирифта. Chevrolet. Яъне шир вори мепара меравад. Шух мекунам дӯстони азиз, то боздид. Ана ин бародармон мехоҳад ки барвақта ба хона равад аст. Иншоаллоҳ. Дорем одам пудам баримош. Зангои шумо аст. занг зане ба боварии комил ки ин бародармон иншоаллоҳ ягон каса фуреб накардааст. Маълимҷон багаҷиш. ҳар як камбудӣ ки аз ин шафёр боша маълимҷон ягашки кишода. гуфти гапҳо метавонед На слабо мешина. бисёр бачаи хубай, бачаи ёша, бачаи чахчахиай, бачаи шух аст. 650 Chevrolet Lacetti 2010 солиш. Комфортник. ман мекунам бо кам гапҳо чахчах кам сталои да мешинем, чайкават мекунем, ба ҳазур мерем. Так што то рӯзи ида вақт аст ҳаракат